ассалому алайкум дӯстони азиз. Хонаи фурӯшии мо дар ноҳияи восеъ дар кӯчаи Амиршоев. Бачакӯ азиз, хоҳишам ҳаматон навора бо диққат тамошо кунед. Хона ки маъқул шуд баъд занг бизанед. Аз Саудо ТВ навор кардан, аз шумо интихоб карда харидор кардан. Ин хонаи мо 4 соти хай дӯстони азиз. Чанд хона ка? 5 дар хона, 2 подвал, 4 соти замин. Мактаб, масҷид, беморхона ҳамаш наздик аст дӯстон. Ҳамин райони ноҳияи восеъда қарибан мошини ҳозир ба ҳамҷо аямҷо мақсад ҳамаш шароитош қонуну қоидааш қатъияй. Яъне ки сентри ноҳияи восеъ дӯстон азиз. Дар ҳамун шаҳрак шай хитон фикр мекунам ки фаҳмиден. Ноҳияи восеъ, кӯчаи Амиршоев дӯстон азиз. Бисмиллаҳи дохил ба дарвоза мешем. Ина ҳавли фаҳмидоро дӯстон. Масоҳати ҳавли дӯстон ҳам қадарай. Хуб 5 хона ака? 5 хона. 2 та подвал дорам. Инҷа чанд хона инҷа кози? 4 хона. Инҷа 4 дар хона, 8 подвал. Инҷа чанд хона? Инҷа 1 хона тагиш подвал ая? Хона 6 метр. Инҷа чи ака? Инҷа аловхона. Аловхона. Инҷа ҷои ҳезмхона, ҳамом. Инҷа чи ака? Инҷа бассейн. Бассейн. И ова, овтон платни, беплатни? Бесплатни. Овои мақсад 24 соата. Без кам буди, а? Хоб дохили хона мешен дӯстони азиз. Навора тамошо кунед. Ростаки баня. Инҷа баня? Куи кам баня нишон тем. Ина қисмати баня дӯстони азиз. О бача беҳтарина чот кайбат, машааллоҳ. Ира биёй. Леки нархам созай дӯстони азиз. Нархи созай. Инҷа хонаи мо. Светрак донка. Салом алейкум. Хубен? Шукран. Ин хона чанд ба чандай? Хонаи 4 ба 5, 4 ба 3. Кайф кондитсионер кор кесай? Калдиаш. Хона ба тамоми чиз чора бачо азиз. Аҳа, хеле. Хона Wi-Fi дора, Wi-Fi зарад. Wi-Fi подключить кардан? Як хишо кадаги. И чанд ба чандай хона ка? Хона 4 ба 3. 4 ба 3, хонаи якум 4 ба 3. Ну ремонт кардида, хуб. Инаиш кухни мешавад. Инҷа кухня пака зирашта. Ҷои овқатхӯрӣ. Ина дӯстон азиз кухниш. Инҷа ҳамин 3 ба 3 ака? 3 ба 4. Дӯстон азиз тамошо кунед бачаҳо чӣ хел хушро хона. Хона беҳтарин бовар кунед гарани маъқул мешида. Ҳаҷ сум надорам ака худам бихарам набоша. Ина дӯстон азиз. И чанд ба чандаи? Ё тёпли пол дора на? Машааллоҳ. Тёпли пол. Инҷа одам кайф ка хоҳиҷа. Ина дӯстон азиз, нигоҳ кунед хонара. Иш 3 ба 3 буда иша? 3 ба 4. 3 ба 4 даро ҳамон намад. Нигоҳ кунед дӯстон дарора бинед. Фасон хушро. Инҷа бо трезача дошта инҷа бо. Хоб инҷа нигоҳ кунед. Ина. Фасон хушро беҳтарин. Хонаи хонаш. Шам саф боизай. Ремонтои зур. Лампочкаш сӯхта будай? Хай кори техника. Қа кори надора. Ина дӯстони азиз, ина хонаи дигар. Чиш. Хоб. Қисмати калид дора? Инҷа чӣ дора? Барои подвал раҳ кадаги на? Ҳамта будуре мумкина? Инҷа подвал нишонтон метиҳем. Подвали фасон. Аз калидо прямой метонем подвал бурем. Ира хуб ака. Ина дӯстон. Ҳамаи сайтода мепартем. TikTok, Instagram, YouTube. ҳама ҷоро тамошо кунед. Хоб хона бо чизи чорааш, бо тамоми чизи чора савдо мешавад. Хел ба нарх чанд ака? 430,000. алиш мешава ба чи алиш? Ба электромобил боша. Электромобил, фақат электромобил ки ягон хона пона ига боша алиш мекунед? Не, хона не. Электромобил фақат. Электромобил боша. Электромобил. Хай хулас сон 430,000 алиши ба электромобил. Маълумоти празан занг. Хонаи 5 ман нишон метен дӯстон нигоҳ кунед. ин хона ҳам хеле ҳолат да қарор дорад. Тагиш подвал айбордор азиз. Тагиш подвал. Ина пишти хона бари хона дӯстон инҷа хуб. Гим заво маҳкам кардаги. Хоб дӯстон азиз тарафи дасти роста нигоҳ мекунем. Рақамҳои соҳибмулк оиди хона боз маслиҳат мекунем. Тарафи дасти чап рақамҳо барои реклама мемонем. Пулас муроҷиат бикунед. Зинда ва сарбаланд бошед. Боқӣ дар амони худо бошед азиз.